салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. зуҳури дигарбораи дастаи Манчестер Юнайтед дар Премер-лигаи Англия. ҳарчанд ҳанӯз вақти дар ин маврид ҳарф задан нест, вале дар 6 даври рақобатҳои Премер-лигаи Англия дастаи Манчестер аз эҳёи дигарбораи худ дарак дод. ё тактикаи мураббигии Эрик Тен Хаг кор медиҳад ва ё натиҷаи трансферҳои охири ин даста ки ҳатто ба 100 миллион футболбози нав хариданд. ташаккур ба Брентфорд ки бошгоҳи Манчестерро бедор кард ва дар охирҳои равзанаи трансферӣ ин даста фаъол шуд. хулас дастаи МЮ ба марҳилаи шикаст нахӯрданҳои дастаи Арсенал хотима дод ки дастаи лондонӣ дар 5 даври чемпионати Англия ягон маротиба ба шикаст рӯбарӯ нашуда буд. мухлисони Арсенал пеш аз бозӣ бо МЮ ба қавле нақора мезаданд ки дастаи МЮ қурбонии навбатии Арсенал аст, вале Решфорд ва Антонии 100 миллиона марҳилаи идеалии шикастнопазирии ин дастаро барбод доданд. Антони голи дебютии худро зад ва Роналдо аз ҷой бархоста ба истеъдоди бразилии нави дастааш каф гуфт. Эрик Тен Хаг баъди бозӣ рақобати дастаашро муқобили ҳоли ҳозир беҳтарин дастаи Премер-лигаи Англия чунин шарҳ дод: мо хурсандем аз ғалаба ва бозӣ бар зидди дастаи воқеан хуб. Рақиб хуб бозӣ кард. Арсенал қодир аст ки мушкилиҳои дастаашро зуд ҳал кунад. бояд иқрор шавам ки дастаи мо Арсеналро ба кӯмаки рӯҳияи манчестерӣ бурид, гуфтааст Эрик Тен Хаг. футболбози нави ин даста Антони ки голи нахустинашро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонид, ҳамакнун дар фазои даставии деҳҳои сурх сару садо барпо мекунад. ӯ баъди бозӣ Бруно Фернандешро капитани даста гуфтааст, дар ҳоле ки ҳоли ҳозир расман капитании девҳои сурхро Ҳарри Магуайр бар уҳда дорад. шояд ӯ ба он хотир чунин навишт ки чанд бозии охир Магуайр дар қатори Роналдо дар курсии захиравӣ нишаст ва ба ҷои ӯ Бруно Фернандеш бо дастбанди капитанӣ рӯи майдон омад. хулас Манчестер бо оне ки Арсеналро шикаст дод, вале ҳамоно дар мавқеи панҷуми ҷадвали мусобиқа қарор дорад ва Арсенал ҳоло ҳам дар мавқеи якум аст. хулас на сих сӯхту на кабоб, ҳичи да хулас. Эрлинг Ҳоланд бо омаданаш ба дастаи Манчестер Сити ҳам рекордҳоро мешиканад ва ҳам ба қавле сари футболбозони нобиғаро вайрон мекунад. бозии охирини дастаи Манчестер Сити муқобили дастаи Астон Вилла буд ки шаҳриҳо шогирдони Стивен Ҷерардро шикаст дода натавонистанд. бозӣ мусовӣ 1-1 хотима ёфт, вале Ҳоланд ҳам омори худро дигар кард ва ҳам рекорди навбатееро дар таърихи чемпионати Англия дигар намуд. голи ягонаи дастаи Ситиро маҳз ӯ зад ва ин голро чунин тавсиф кардан лозим меояд ки гӯё аз як партофте ӯ мисли аждаҳо аз миёни тӯдаи гургон парида гол мезанад. бо ин гол ӯ даҳумин голи худро дар 6 даври мусобиқа ба ҳадаф расонид ки аз соли 1992 то ин ҷониб ягон футболбоз дар 6 давр ба чунин шумори гол назадааст. дар соли 1992 аввалин нафаре ки дар Премер-лигаи Англия 10 гол зада буд Мики Куин буд ва ҳаминак ин рекорд ба номи Эрлинг Ҳоланд гузашт. ҳоло дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Англия футболбози норвегӣ бо 10 гол садрнишин аст ва баъди ӯ Александр Митрович аз Фулҳем бо 6 гол месад. ҳатто дар 50-гонаи рӯйхати нишонзанҳои чемпионат он футболбозе ки шумо дӯсташ медоред нест. беҳуда накобед, ӯ ҳоло ягон гол назадааст. ба дӯстдорони варзиши Формула 1 Макс Ферстаппени шӯҳратёр ғолибияти даҳумини худро дар соли 2022 истиқбол гирифт. ронандаи Red-Bull Макс Ферстаппен ғолиби Гран-прии Ҳолланд шуд. ин дуюмин ғалабаи пайдарпай Ферстаппен дар хона аст. дар соли 2021 Макс дар Зандворд низ пирӯз шуда буд. чемпион ва пешсафи мавсим чаҳорумин ғалабаи пайдарпай ва даҳумин дар соли 2022-ро ба даст овард. Макс дар мавсими гузашта низ дар 10 мусобиқа ғолиб омада буд. ба ҳар нафар муяссар намешавад ки дар нави варзиши мазкур дар як сол дар 10 мусобиқа ғолибият ба даст биёварад. ғайри гӯштингирони мо ки дар наврӯзиҳо то 20 маротиба ҳам ғолиб мебароянд. дар таърихи Формула 1 ҳамагӣ 8 маротиба варзишгарон дар як сол зиёда аз 10 маротиба ба зинаи болоӣ ё худ подиум баромаданд. рекордҳо ба варзишгарони мазкур тааллуқ дорад. 13 пирӯзӣ ба Михаил Шумахер дар соли 2004 ва Себастьян Феттел дар соли 2013 тааллуқ дорад ва дар ин баробар Шумахер соли 2002, Феттел соли 2011 ва Луис Хэмилтон солҳои 2014, 2018, 2019 ва 2020 11 маротибагӣ пирӯз шуданд.
дар варзиши теннис ҳам ба қавле гапу калочаҳо зиёд аст. ҳоли ҳозир ягона нафаре ки рӯзҳо аз он дар корти теннис ифтихору каф мекӯбанд ин Даниил Медведев аст. дар мусобиқаи кушоди иёлоти муттаҳидаи амрико барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чорякниҳоӣ Даниил Медведев бо теннисбози маъруфи австралиёӣ Ник Кириос рақобат кард, вале мутаассифона барои мухлисони теннисбози рус Медведев дар ин рақобат шикаст хӯрд. баъдан аз ӯ пурсиданд ки ин шикастро чӣ гуна шаҳр медиҳад. ӯ гуфтааст ки Ник хуб бозӣ кард, то сетҳои сеюму баробар будем, вале баъду беҳтар бозӣ кард. дар сети сеюм ман худро бадтар ҳис мекардам. шояд ин нақши калидӣ бозид. дар иёлоти муттаҳидаи амрико ман ҳамавақт саломатии худро бад ҳис мекардам ва ин навбат ҳам ҳамин хел шуд. дарди гулӯ шояд як нақш бозидааст, аммо ин баҳона нест. Ник хуб бозӣ кард ва вақте ки маро дар Монреал ҳам шикаст дод, ман ягон хел бемор набудам. аз ин рӯ ҳеҷ баҳонае пеш намеорам ки ӯ аз ман бад бозӣ мекунад. ман бо Ҷокович бо Надал бозӣ кардам ва имрӯз ҳис намудам ки Ник ҳам дар сатҳи онҳо бозӣ кард. ӯ барои унвони қаҳрамонӣ тамоми имкониятҳоро дорад, гуфтааст Даниил Медведев. ҳоли ҳозир яке аз мавзӯъҳои сербаҳси фазои варзиши Русия маҳз шикасти Медведев аст ки дар шабакаҳои маҷозӣ хеле муҳокима мешавад. медонед барои чӣ? барои он ки варзишгарони дигари ин мамлакатро дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ роҳ намедиҳанд. дастаи Реал Мадрид аввалин бозии худро дар майдони нав тамриншудаи Сантьяго Бернабеу баргузор кард. бояд бигӯем ки дастаи шоҳона бо сабаби тамрин чандин бозиҳои худро дар ин майдон баргузор намекард ва ҳаминак шароит фароҳам омад ки майдон ба пуррагӣ аз тамрин барояд. бо ин сабаб пеш аз бозӣ бо Реал Бетис дар даври чоруми чемпионат футболбозони дастаи Реал махсусан Карим Бензема, Лука Модрич, Начо ва Карвахал барои мухлисони даста бори дигар ҷоми Лигаи чемпионҳоро ба намоиш гузоштанд, чун ин майдон барои ҳам мухлисон ва ҳам футболбозони даста аҳамияти хуса дошт. баъди шикаст хӯрдани дастаи Арсенал аз Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид ягона дастаи топ 5 чемпионати Аврупо аст ки то ҳол шикастнопазир боқӣ мемонад. онҳо дар 4 даври рақобатҳои Ла Лига ҳоло ҳам аз ягон дастаи шикаст нахӯрдаанд ва охирин бозиашон ки муқобили Реал Бетис буд бо ҳисоби 2-1 ғалаба карданд. Реал ҳоло имконият медиҳад ки Сити бо Ҳоланду, ПСЖ бо 3 футболбози ба гуфти худашон беҳтарини ҷаҳону Барселона бо Левандовски каме ифтихор кунанд. дастаи шоҳона баъд дар охир ҳисобӣ хоҳад кард. Роберт Левандовски низ дар қатори футболбозони дигар аллакай ба рекордшиканӣ дар дастаи наваш оғоз кардааст. ӯ аллакай дар 4 даври мусобиқа ба задани 5 гол даст ёфт ва рекорди навбатиеро дар таърихи чемпионати Испания ба қайд гирифт. дар асри 21 дар ин чемпионат то ҳол танҳо ба Криштиану Роналду ва Радамел Фалкао даст додааст ки дар 4 давр ба задани 5 гол даст ёфта бошанд. Роналду дар ҳайати Реал ва Фалкао дар ҳайати Атлетико дар 4 давр 5 голӣ заданд. инро пойгоҳи хабарии Опта Спорт расонаӣ кард ва навишт ки инҳо ягона футболбозоне ҳастанд ки дар асри 21 дар 4 даври чемпионати Испания чунин омор доранд. Левандовски баъди омаданаш ба Барселона вазифаи худро авлотар аз дигар футболбозони Барселона иҷро мекунад. шумо боварӣ доред ки ӯ дар муқобилат бо Бензема муваффақ мешавад? шуморо намедонам, ман боварӣ дорам. ва ҳамин тамом. то дидор, хайр.